ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Як ду рӯз пеш сафоратхонаи Тоҷикистон дар Русия ва ҳамчун консулгарии Тоҷикистон дар Русия дар ҳамкорӣ бо ширкати Рус Мостранс ба спецприёмники Сахарова барои хабаргирии шаҳрвандони Тоҷикистон рафтанд ва мо низ онҳоро дар он рӯз ҳамроҳӣ кардем, то ин ки аз аҳволи мардум хабардор шавем ва ҳамчунин аз он ҷо як наворе бикунем, ки барои шумо пешкаш бинамоем. Дар он рӯз ба шаҳрвандон сару либос, хӯрок бурда шуд ва ҳамчунин ба саволҳои онҳо ҷавоб доданд ва дар охир ба онҳо якчанд маслиҳатҳо низ пешкаш карданд, ки биёед хубаш инро дар навор мебинем. Мошин бародарон ҳамаи папучки ҳаст 150 дона, майка вай шортику зубной паста, шотка, сачок, ай ҳамаи ҳамин чизо барои бачаҳо 150 донаги барои ҳамаро овардем. ва дар инҷа ҳам ош ҳаст ва ҳам мевагиҳо ҳастанд қафода, ай поён мондагиимшон. ай имрӯз оги ҳамаро ба бачаҳо тақсим мекунем насиб бошад. Барои 18 та барои бачаҳо Говорите, все, какие ваши проблемы, говорите, зовите к вопросу, вот он прям. бинобар сабабе ки ошхонаашон хело хурд будааст, мо натавонистем ки яку якбора бо 94 нафар вохӯрем. ҳамин тавр мо 18 нафари 20 нафари бачаҳоро қабул кардем, бо онҳо суҳбат кардем, моҳи шарифи рамазонро ба онҳо табрик гуфтаву кӯмакҳои ба мо додашударо ба онҳо расонидем. баъзе бародарҳое ҳастанд, ки ба қавли худшон хитрӣ мегиранд ва вақте ки ҳамин пулисҳо меқапандшон, ному фамилияи худшона тамоман дурӯғ мегӯянд ва онҳоро фарқ надорад шумо ному фамилияи худта мегӯё ки ай дигар каса мегӯй, фарқ надорад, шуморо мебаранд амон дел проверка мекунанд, мебинанд ки ин хел ному фамилия вуҷуд надорад, яъне ки шумо номи дигар каса гуфтестен, яъне ки ягон суроғаи шумо пайдо намешавад, билохира шуморо мебаранд ҳамун спецприёмник ва дар спецприёмник ҳам ба ин ному фамилия шуморо наметавонанд биёбанд ки шаҳрванди кадом давлатен шумо ва шумо дар муддати 10 моҳҳо то 1 солам хоб меравем. барои ҳамин дӯстони азиз ман шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки агар дар ҳамин ҳолат ғалтиден, ному фамилияву суроғаи дурусти худро бигӯед ва ҳамун 32 нафаре ки ман гуфтам ки дар давоми 2 рӯз равоншон карданд Тоҷикистон, ному фамилияи худшон буд, суроғаи худшон буд. Аз спецприёмник запрос равон кардан Тоҷикистон ҷавоб меояд ки ҳа шаҳрвандои мо ҳаст, зуд ҳуҷҷат мекунанд, бо ёрдами консулгарӣ равоншон мекунанд, мераванд
ба ҳамин хотир дӯстони азиз ҳамин хатоге шумо накунед. Будан дар онҷа шаҳрвандаи Ӯзбекистон ки 9 моҳ шуд ки онҷа хоб ҳастанд ва пушаймон мешаванд, ному фамилияи худшона гап мезананд, баъд паспорти онҳоро мебиёранд ки дар ҳақиқат онҳо и одаманд. Баъд барое ки тасдиқ кунанд ки шумо ба кадом хотир дурӯғ гуфтем, барои чӣ номи ҳақиқитонро нагуфтем, баъд шумо дар адвокат дар кор мешавад, баъд бояд суд бигзарен. Хулоса шумо 10 моҳ, 11 моҳ то 1 сол дар онҷа хоб меравед.